хомӯшӣ шарики ҷиноят аст. ҳодисае ки рӯзи 26 июл дар шаҳри Турсунзода рӯй дод, қалби як миллатро ба дард овард. писари 15 сола қурбонии бераҳмии шахсе шуд ки бояд пушту паноҳаш мебуд. падар дар қиссаи писараш нос ёфт. бо шубҳа, бо ғазаб, бесабр писарро бераҳмона лату кӯб кард. писарак ба тарс афтод, ба 600 сомонӣ гирифта аз хона фирор кард ба хонаи холааш. ба душанбе хола ба хоҳар занг зад. падар омад, ба ҷои меҳрубонӣ ӯро бо ресмон баст. аввал дастонашро, сипас пойҳояшро ва бо мошин 2 километр кашола кард. 800 метри дигар бо пои баста ҳама чизро сабт кард. чӣ сабт кард? марги фарзандашро. ӯро ба хона оварда дар амборхона партофт. дастур дод ки касе ба ӯ наздик нашавад. зан ба фарзандони дигар хомӯш. вақте бача ҷон дод, падар кӯшид ӯро пинҳонӣ ба ноҳияи балҷувон барад, дафн кунад, бенола, бекафан, вале дастгир шуд. ҳоло падар ва модар ҳарду дар боздоштанд. вале он писараки 15 сола дигар ҳаргиз бар намегардад. як ҷони ҷавон ба дасти касе рафт ки бояд аз ӯ муҳофизат мекард. куҷост инсоф? куҷост меҳр? куҷост виҷдон? мо фарзандонамонро дӯст медорем ё аз онҳо интиқом мегирем? ин қазия на танҳо як кӯдакро кушт, он виҷдони ҷамъиятро осмуд. агар мо хомӯшем, агар бетарафем, фардо шояд навбати фарзандони дигар мерасад.